салом арз мекунем ба кулли дӯстоне ки ин лаҳза моро тамошо доранд. маъзарат мехоҳем барои нуқсони техникӣ. компютери мо худ аз худ хомӯш шуд. қаблан тамоми мардони кишварро бо рӯзи артиши миллӣ, хоса афсарони кишварро ки имрӯз барои ҳимояи марзу буми кишвар дар марз ҳастанду моро ҳимоя мекунанд, бо рӯзи артиши миллӣ муборакбод мегӯям. миннатдорем ба кулли нафароне ки имрӯз ба мо бовар доранду ба гурӯҳи ютуб канали Сугдсинамо пайваст шуданд. аслан кори мо ин нест ки ҳамеша баромада ҳарф гӯем, сухан гӯем. кори мо эҷодиёт аст, вале зарурат буд ки як суҳбате дошта бошем бо шумо тамошобинони азиз, мухлисони гиромӣ, барои он ки бидуни ин суҳбат фикр мекунам бидуни гуфтани дардҳомон кор пеш намеравад ва баъдан пас аз имрӯза суҳбат танҳо овозу дарду дили моро шумо аз филмҳои мо мебинед. аввал мехостам ки чанд лаҳза андешаҳомона гӯям ва баъдан ба чанд саволе ки шумо додед ҷавоб гардонем. пеш аз ҳама ин суҳбати мо дахл дорад ба нафароне ки аз олами синамо хабардор нестанд. дӯстони азиз, синамо ин як илми бузург аст. барои он ки дар кишвар синамо рушд кунад, мо ҳамеша аз тариқи смсҳои шумо саволҳои зиёд мегирем ки чаро синамои мо рушд кардагӣ нест, чаро масалан ҳиндустон ҳазор ҳар сол кино мебурад, ҳар рӯз якта кино мебурад, мо дар кишвари мо кам кино мебурад. дӯстони азиз, ҳар як филм солҳо сохта мешавад. агар шумо як маълумотеро шунидед ки дар ҳиндустон ҳар рӯз як филм сохта мешавад, агар як сол 365 рӯз бошад, пас 365 гурӯҳ филм меофарад ки баъд дар як рӯз як филм сохта шавад. яъне барои он ки як филм сохта шавад, солҳо мардум заҳмат мекашанд. гуфтем синамо як илми бузург аст. барои он ки ина чӣ хел буданаша фаҳмем, мо бояд фаҳмем ки дар дохили кино, дар дохили киносозӣ чандин илмҳо ҳаст. масалан, илми сценарийнависӣ ҳаст, илми коргардонӣ ҳаст, илми продюсерӣ ҳаст, илми наворбардорӣ ҳаст, операторӣ, илми монтаж ҳаст, илми садобардорӣ ҳаст, илми садогузорӣ ҳаст, илми пардозгарӣ ҳаст, илми нурпардозӣ яъне чароғ ҳаст. яъне дар дохили як кино, вақте ки шумо як киноеро мебинед, дар дохили вай чандин соҳаҳо ҳаст. ва барои он ки синамо рушд кунад, синамо ҷаҳонӣ шавад, бояд ҳамаи ин соҳаҳо рушд кунад. яъне кино ин аз як коргардон, аз як сценарийнавис ё аз як актёр вобаста нест. барои он ки кинои мо, кинои синамои мо, синамои тоҷики мо ҷаҳонӣ шавад, дар кишвари мо бояд мутахассисоне ки дар касби худашон, масалан операторе ки дар операторӣ, дар наворбардорӣ мутахассиси касбӣ аст, яъне профессионал аст, ё ин ки сценарийнавис, ҳамон нафаре ки сценария менависад, профессионал аст. яъне бояд ин гуна мутахассисҳо пайдо шаванд. вақте ки ин гуна мутахассисҳо пайдо мешаванд, баъд синамо рушд мекунад. агар ҳар ҷое ки шумо дидед, масалан ҳиндустон, аврупо, амрико кино рушд кардааст, шумо бояд фаҳмед ки дар пушти ин кинои бақувват, ин кинои хуб, илмҳои хуб, мутахассисҳои хуб ҳаст. ва барои он ки акнун дуюм чизе ки ман мехостам гӯям, барои он ки ин мутахассисҳо ба мутахассиси касбӣ табдил ёбанд, инҳо мактаб гузаштагӣ ҳастанд ва дар чандин корҳо кор кардагӣ ҳастанд. яъне дар чандин филмҳо кор кардагӣ ҳастанд, дар назди устодоне ҳастанд ки ёд додаанд ва
و بعد عاقبت به متخصصی کسبی تبدیل یافتند. و از همین جا وقتی که شما میبینید که کینو رشد کرده است، پس شما در ذهنتان فهمید که یعنی در این کشور همه علم هایی که به کینو مربوط است، اپراتوری، نواربرداری، صداگذاری، صدابرداری، پردازگری، همه این ساحه ها رشد کرده است. اکنون می بیاییم سری تقدیر بچه هایی که در تاجیکستان فیلم می سازند. و یک چیزی بسیار مهم هم باید دانیم که برای آنکه یک کینو ساخته شود، اول سناریو نوشته می شود، چندین ماه آمادگی می شود، یعنی کاستینگ می شود، دکوراسیون ساخته می شود، انتخاب هنرمندان می شود و 3 ماه، 2 ماه، 4 ماه دیگر مثلا نواربرداری می شود و بعدا مونتاژ می شود، یعنی صورت مونتاژ کرده می شود و بعدا معذرت می خواهم، برای نقص تکنیکی من نمیفهمم که آیا خب شما خب همه مرا خوب میبیند؟ من معذرت میخواهم برای آن که یکی کامپی من خاموش گردید. آها، اکنون خوب شد، باز چپ شد. آها، تشکر زیاد، شما با من کمک کردید. من معذرت میخواهم. یکی مهمترین چیز من میخواهم که امروز بین ما و شما صمیمیت باشد. دوستان عزیز، من اولین بار در این گونه افیر مستقیم و خودم شخصا هستم. من باور دارم که شما با دل گرم مرا گوش کرده شده. از بازم چپ شد. اکنون مرا همه میبیند. اگر که درست میبیند خبر دید که من خاطرم جمع شود، دیگر با خاطری جمع، با فکرانی جمع فکرام گویم. سلامت باشید. خب من بسیار میخواهم که در این روز صحبت ما صمیمیت باشد و چند دردهایی که ما داریم و شما دارید گفته باشیم، تقسیم کرده باشیم. خب یعنی برای آن که یک فیلم ساخته شود، من خواهش میکنم که سوالهایتان باشد اگر کمک انتظار شوید و بعدا سوالهاتون رو دهید. من حتما کوشش میکنم که به سوالهای شما جواب دهم. البته کینو کی میبراید این سوالها با حتما جواب میدهم. خب برای آن که یک فیلم ساخته شود، یعنی مدت معین لازم است که گروه از شروع سناریو نویسی تا به افیر برآمدن گروه زحمت کشند. من با خوشنودی به شما امروز میگویم که واقعا هم این شب و روز سینماگران تاجیک، خاصه جوانانی که در این ساحه هستند، بسیار زحمت کشیده ایستادند. خواه در کیناستودیوی سوگدسیнамо، خواه در مؤسسه دولتی تاجیک فیلم و دیگر گروه های مستقلی که امروزها در تاجیکستان کار میکنند، واقعا هم نوابسته از آن که درآمد میگیرند یا نمیگیرند زحمت کشیده ایستادند. یعنی این حاضر ما درباره آن گفتیم که سینما آهسته آهسته رشد میکند. یعنی در داخل سینما چندین علم ها هست. وقتی که این بچه ها میدونید، عجیب ترین چیز سینما این است که سینما رو از کتاب آموخته نمی شود. برای آن که سینمای جهانی، سینمای پخته گردد، باید اون رو تجربه کرد. یعنی بچه ها باید خطاگی کنند. خیلی که استاد ما در دانشکده قربانی صابر همیشه میگفتند که بچه ها باید خطاگی کنند و بعد برای آنکه به اصل رسند. یعنی این شب و روز اون بچه هایی که میبینید شاید فیلمشان به شما پسند نآمده باشد، هم
фикр мекунам ки ин боиси дастгирӣ аст. Ин бачаҳо аз ин кор ба ин кор, аз ин кор ба ин кор ёд мегиранд ва ҳатман ба сифат табдил меёбад. Ман дар бораи процесс, яъне мехоҳам ки дар бораи чӣ гуна филм сохта шудан ва тақдири ин филм дар Тоҷикистон суҳбат кунам. вақте ки филм сохта мешавад, бачаҳо филмро омода мекунанд, акнун зинае мерасад ки ин филмро бояд фурӯшанд, яъне дар кинотеатрҳо нишон диҳад. якумин зина зинаи кинотеатрҳо аст. дуюмин зина зинаи дар телевизионҳо фурӯхтан. саввум зина зинаи ютуб диск, фитаи филм ва баъдан дар ютуб гузоштан. яъне ин 4 зинае ҳаст ки тамоми филмҳои дунё ин зинаро мегузаранд. азбас ки мутаассифона имрӯз дар кишвари мо як шабакаи ягонаи толори синамо, яъне кинотеатрҳост. сет кинотеатр дар тамоми шаҳрҳо кинотеатр нест. ин бачаҳое ки филм месозанд, тақдири филмҳошон дар ҳаво мемонад, яъне он маблағе ки он вақте ки барои ин филм сарф карданд гирифта наметавонанд. ва баъдан худ телевизионҳо ҳам иқтидоре надоранд ки ин филмҳоро бихаранд. ва аз масъалаи диск фита, яъне ҳоло ҳуқуқи муаллиф то ҷое нест ки масалан ҳимоя кунад. масалан мо ана ин филми 12 соли интизориро хоҳиш кардем ки студияҳои тариқи диск бигиранд, ҳаққи муаллифиша пардохт кунанд ва бароранд, аммо нашуд, яъне нагирифтанд. ва яке мо дидем ки баъд аз он ки нагирифтанд, мо маҷбур шудем ки пас аз 5 сол ин филмро дар ютуб барорем ва дар чандин дӯконҳо ин дискҳоро дидем. яъне гап дар сари ин аст ки тақдири то як ҷое масалан филмсозӣ шуда истодааст, вале филмфурӯшӣ нест. анакнун мегузарем дар чандин смсҳо мо паём мегирифтем ки оё давлат шуморо дастгирӣ мекунад ё намекунад. дӯстони азиз, барои он ки кинотеатр, шабакаи ягонаи кинотеатр сохта шавад, ҳамаи шумо медонем ки дар кишвари мо як ҷанги шаҳрвандии сахте буд ва мо дар тамоми соҳаҳо чандин қадам ба қафо гузоштем. яъне сохтан осон нест. барои он ки ин соҳа сохта шавад вақт лозим аст. ман ба саволи он ки имрӯз давлат шуморо дастгирӣ мекунанд чунин ҷавоб медиҳам ки дӯстони азиз, ҳамаи он филмҳо, ҳамаи он қадамҳои кӯчаке ки имрӯз синамогарони тоҷик гузошта истоданд, аз ҷумла филмҳое ки Сугдсинамо барои шумо нишон дод, дар пушти ин кӯмаки давлат ҳаст. имрӯз дар Тоҷикистони мо ман намедонам, шояд ҳаст нафарое ки шиддан инкор мекунанд, танқид мекунанд ки дастгирӣ намешавад, аммо мегӯям ки дастгирӣ мешавад. маҳз ба шарофати дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ муассисаи давлатии Сугдсинамо соли 2015 таъсис ёфт. маҳз ба шарофати дастгирии кумитаи телевизион ва радиои ҳукумати ҷумҳурӣ ва муассисаи давлатии тоҷик филм киностудияи Сугдсинамо тӯли 5 сол аст ки фаъолият мекунад. маҳз ба шарофати озодие ки дар кишвари мо ҳаст, имрӯз ҷавонон филм мегиранд. ман дар оғоз гуфтам ки филмсозӣ кори осон нест. барои он ки филмсозӣ рушд кунад вақт лозим аст. яъне ин бачаҳо шояд дар сатҳи ҷаҳонӣ, дар сатҳи аз ҷумла мо ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ кор карда наметавонем, барои он ки ба мо ҳам вақт лозим аст. яъне барои он ки як чизи хароб, як мактаби набуда ба мактаб табдил ёбад, рушд кунад, вақт лозим аст. дӯстони азиз, имрӯз мо ба хубӣ таи чанд соли охир дида истодем ки роҳбарияти муассисаи давлатии тоҷик филм, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шабу рӯз дар андешаи барқарор кардани ин кинотеатрҳо ҳастанд. яъне он рӯз наздик аст ки ин шабакаи толори ягонаи синамо сохта мешавад ва харҷи филмҳои гурӯҳи эҷодӣ мебарояд. яъне мо бояд некбин бошем. яъне мо бояд фаҳмем ки
дар пушти ҳар як филм меҳнату заҳмати ҷавонон истодааст ва дар пушти ин ҷавонон ҷое истодааст ки ин ҷавонон зиндагӣ мекунанд, яъне мамлакати мо истодааст, кишвари азизи мо, ватани азизи мо Тоҷикистон истодааст ки имрӯз сулҳ дорад, имрӯз тинҷу амонӣ аст ва ҷавононаш имкони андеша кардани корҳои эҷодӣ доранд. ин чизе буд ки ман мехостам ки ба шумо гӯям. Ва баъдан дар масъалаи 12 соли интизорӣ ман миннатдорам аз ҳар нафаре ки ба мо смсҳо равон карданд, ҳатто кӯмак ҳам карданд. чанд маълумоти кӯтоҳи ин филм ҳамин аст ки ин филм дар асоси ҳодисаи воқеӣ ба навор гирифта шудааст. яъне ин филм тақдири як духтаре ҳаст ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад ва ин тақдирро соли 2014 ба банда ба ман омада нақл кард ва масъалаи ҳуқуқи зан дар ҷомеаи мо, масъалаи ба таҳсил фаро гирифтани зан, масъалаи ҷудошавии оилаҳо дар кишвари мо хеле ҳассос буд ва мо ба ин кор даст задем ва мисли кори илмӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кардем. ҳатто бисёр делаҳои оилавӣ, баҳсҳои оилавиро омӯхтем, бисёр равоншиносо, бисёр занҳое ки ба ин гуна мушкилӣ дучор буданд суҳбат кардем ва оқибат ин филм сохта шуд. ва албатта бо кӯмаки ҳукумати вилояти Суғд ва бо кӯмаки сарпарастоне ки дар ин филм саҳм гузоштанд. хушбахтӣ ин буд ки ин филмро соли 2016 моҳи феврал нахустнамоишаш буд ва бисёр ҳассос қабул гардид. ман ба шумо мегӯям ки баъд аз сохта шудани филми 12 соли интизорӣ мо садҳо мактубҳое гирифтем ки дар он мактубҳо гуфта мешуд ки ман ба шарофати ин филм шавҳарамро бахшидам, ман ба шарофати ин филм духтарамро, сафеди духтарамро баргардондам, духтарамро қаблан ба хондан равон кардам, ман ба шарофати ин филм арӯсамро баргардонда овардам. яъне хушбахтии мо ин буд ки баъд аз баромадани ин филм садҳо мактуб гирифтем ва ин воқеан ҳам барои мо қувват буд, барои мо як аксуламали тамошобинони мо буд ки дили моро гарм кард ва мо минбаъд ба дигар филмҳои Сугдсинамо ки шумо баъдан дидед, як қисмашро машғул шудем ва сохтем. анакнун бисёр мехостам дар бораи филмҳои миллӣ ҳарф занам. дӯстони азиз, шояд шумо айни ҳол дар беруни кишвар ҳастед, дар хориҷа ҳастед ва мебинед ки умуман дар дохили Тоҷикистон ҳам бошад, мебинед ки чӣ гуна синамои дунё рушд карда истодааст ва чӣ гуна дар ин синамо набзи мамлакаташон ҳаст. яъне ҳеҷ касе дар дунё, ҳеҷ як филмсозе дар дунё омада ба Тоҷикистони мо дар бораи дардҳои мо барои миллати мо филм намекунад. яъне ёфт намешавад нафаре ки ғами миллати дигарро хӯрад. ин гуна ҳолат хеле кам аст. яъне барои он ки филм рушд кунад, бояд ки худи синамогарони ҳамун миллат дар ин бора заҳмат кашанд. яъне рушд кардани синамои миллии мо барои рушди андешаву ҷомеасозии мо хеле муҳим аст. барои он ки синамои миллии мо рушд кунад, бояд бисёре аз саволҳое ки ба мо меоянд мехоҳем ки масъулиятро ба дигар сӯ равон кунем. яъне давлат дастгирӣ мекунад, чаро филмсозо филми бад месозанд? ман бисёр мехоҳам ки аслан ҳадафи прямои эфир баромадани мо ҳамин аст ки ман бисёр мехоҳам ки ин дарда гӯям. яъне барои он ки синамои дунё рушд кунад, синамои миллии мо рушд кунад, ман фикр мекунам ки бояд ин масъулиятро мо ҳамакаса бар дӯш гирем. яъне шумо агар як коргаре ҳастед ки дар Русия кор мекунед, бояд донед ки оилаи шумо,
زن و فرزند شما، پدر و مادر شما در تاجیکستان زندگی دارد و برای آنکه شخصیت او ساخته شود، فضایی که در اون دهد، اون محله، اون شهر هست تأثیر میکند. یعنی برای آنکه سینما این بسیار مهمترین رکن رشد جامعه هر یک کشور است. سینما بسیار امکانیت بهترین شخصیت سازی نفران هست. یعنی در سینما مسئله ها بسیار خوب بررسی می شوند و تاثیر می کنند. برای آنکه عادی شود، من میگویم که مثلا ما در مکتب 10 سال 8 سال از فن تاریخ مثلا اسماعیلی سامانی گذاشتیم، سپیتامین رو گذاشتیم، تیمور ملیک رو گذاشتیم. شما راضی شوید که در 10 سال 8 سالی درس های تاریخی خواندهمان ما این قهرمان ها را در سطح معلومات شناختیم، یعنی انفرماسیا شناختیم. ما دانستیم که اسماعیلی سامانی کی به سر تخت آمده است و چی خدمت کرده است و کی گذشته است. یعنی تیمور ملیک چی جان فدایی کرده است برای کشور ما. یعنی ما همه این را در سطح معلومات میشناسیم. اما شاید فرزندای ما چنگیزخان و اسکندر مقدونیه خوبتر شناسد نسبت، شاید، من نمیگویم که این فکر شخصی من است، من ممکن است خطا کنم، برای تیمور ملیک و اسکندر مقدونیه خوب نشناسد و یا من و شما از خاطر برآورده باشیم که او در حقیقت چی کار کرده بود. دوستان عزیز، برای آن که اصلا سینما چی است؟ سینما یعنی معلومات را به ابراز تبدیل دادن. وقتی که ما تیمور ملیک را تصور کنید در شکل ابراز بینیم که وای در حقیقت در این و یا آن مسئله وقتی که دشمنان به کشور ما هجوم کردن چگونه جان فدایی کرد و ما بینیم که چشمهای تیمور ملیک بینیم، اشکهاش بینیم و جان فدایی های وی برای کشورش بینیم، این حتما دیگرگونه تاثیر میگذارد. یعنی سینما این مهمترین ویتامین ایمونیتت ملت سازی ما است. این به اندیشه من یعنی خیلی مهم است که ما قهرمان هایمان را در شکل ابراز ببینیم، در شکل بینیم که فراموش نکنیم، خوابمان نبرد. یعنی وقتی که ما در یک کشور دیگر کار میکنیم، وقتی که ما تحقیر میشویم، در ذهنمان بیاید که وقتی که تیمور ملیک را تحقیر کردن، تیمور ملیک چگونه برای حمایه ننگ و ناموس خودش عکس العمل کرده بود. یعنی این ابراز در ذهن ما زندگی میکند و ما را به وطن دوستی، به خودشناسی پیش از همه دعوت میکند. یعنی من فکر میکنم که برای آن که ما به اصل خود برگردیم، برای آن که ما سینمای ما رشد کند و در سینما ما ابرازهای وطنیمان را بینیم، قهرمانهایمان را ببینیم، باید مسئولیت را همه کسه حس کنیم، یعنی بی‌طرف نباشیم. من معذرت میخوام اگر که پرگفتاری کرده باشم. یعنی بسیار مهم است که امروز بر دوش سینماگران تاجیک خیلی مسئولیت بزرگ واگذار شده است. یعنی امروز سینماگران تاجیک خاصه جوانها باید خیلی تلاش کنند که کسبیت خودشان بالا شود، تلاش کنند که کسبشان را نپرتویند، یعنی از سینما نروند، دلخسته نشوند، متخصص خوب شوند و سینمایشان را در سطح جهانی، ملتشان را در سطح جهانی، ابراز ملتشان را در کشورهای دنیا دیگرگونه کنند. یعنی خیلی مهم است که
филмҳои таърихӣ сохта шаванд, яъне ба рӯзҳое расем ки филмҳои таърихӣ сохта шаванд. Ин масъулияти бузург аст дар минтақа, дар дунё барои синамогарони тоҷик. ва аз ҳама аҷибаш ин аст ки ман бисёр мехоҳам ки ин масъулията мо ба синамогарон вогузор накунем, яъне нагӯем ки давлату синамогарон ин кора бояд кунанд, ман накунам. Мо дар кинотеатрҳо кӯшиш мекунем ки филмҳоямонро ташкил кунем. Бояд гӯем ки шумораи тамошобин хеле кам аст. яъне дар кинотеатрҳо чанд нафар ба мо навиштанд ки чӣ мешавад ки ҳамин филмҳоятонро дар кинотеатрҳои Русия пахш кунед. Ман фикр намекунам ки ин фикри хуб бошад, барои он ки шояд чанд нафар биёянд, аммо барои он ки ман ҳамчун коргардони ҷавони тоҷик таъм мегирам ки филмҳои мо ҳоло ба сатҳе нарасидааст ки дар кинотеатрҳои Русия намоиш дода шавад барои мардуми рус. ва барои он ки ба он рӯз расем, мо бояд заҳмат кашем. хуб, аслан ман дар масъалаи кинотеатрҳо гуфта будам, яъне таваҷҷӯҳи тамошобин шояд ба ин албатта синамогарон ҳам ҷавобгару айбдор бошанд ки филмҳои хуб намеофаранд, вале ҳатто ман фикр мекунам ки филмҳои 12 соли интизорӣ ва дигар филмҳое ки имрӯз тоҷик филм сохта истоданд кирои тамошо кардан аст ва омада дар кинотеатр дидан, ин фикр мекунам хуб аст. Вақте аз бисёри саволкунандагоне ки ман вақте ки дар нақлиётҳои шаҳрӣ дар дохили шаҳр мегардам, масалан як таксисте 50 сола аст, мард, мегӯяд ки чаро филмҳои шумо дер мебарояд, чаро филмҳои шумо дискаш фиташ намебарояд, чаро чӣ хел карда филмҳоятонро бинем. Баъд ман мегӯям ки шумо, ман дар шаҳри Хуҷанд чандин сол аст ки филмҳои мо дар кинотеатр меравад, шумо ба кинотеатр омадед? баъд ҷавоб намедиҳад, албатта не. баъд ман мегӯям ки шумо дар 50 соли умри худ чанд сомонӣ барои рушди синамои тоҷик сарф кардед, падари азиз? ва хел нигоҳ мекунанд و мегӯянд саволи аҷиб, ягон сомонӣ. яъне ман даъват мекунам ки ҳамин масъулиятро мо дар якҷоягӣ ҳис кунем. акнун мегузарем ба агар ягон саволҳо бошад, марҳамат, ман ба чанд саволи шумо ҷавоб медиҳам ва баъдан дар масъалаи чанд ҷумлаи дигаре дар масъалаи ютуб каналу ва чаро филмҳои мо набаромаданд ҷавоб медиҳам. марҳамат, агар саволҳо бошад, савол диҳед, ман интизор ҳастам ҷавоб диҳам. умед мекунам ки дар сабти ҳар як филмҳоятон устодони барҷастаи синамои тоҷик истифода баред ва чеҳраҳои устодонро надидем. боқӣ саломат бошед. албатта мо дар ҳамаи филмҳо мо кӯшиш мекунем ки устодони бузургро истифода кунем. дар филмҳои мо ҳамаи ҳунармандони ҳирфаии Тоҷикистон, Қурбони Собирнозим, Меликов, Моҳпайкар Ёро ва қариб ки аксари Тағоимот Озиқов, ҳамаи онҳо ҳастанд. бозӣ филми нав кай мебарояд? хуб, асри 21 ҳамчун шуданаш мумкин. диск фурӯшҳо ба сутонтан. хуб, ман мебинам ки саволҳои мушаххас нест. биёед дар масъалаи он гап мезанем ки чаро филмҳои Сугдсинамо намебароянд. ба фикрам ман ба 80% ин фикр ҷавоб додам ки яъне филмҳое ки мо месозем, тақдири филмҳое ки мо месозем ҳамин гуна дар ҳаво боқӣ мондаанд ва мо ин маблаға баровардагӣ нестем ва барои ҳамин ҳам намебарояд. ва маҳз ҳамин гуна ҷузъиётое ҳаст ки баъзе кормандони мо аз киностудия мераванд ва мо мутахассисонро иваз мекунем. хуб, мо бисёр хостем ки ҳатто пешниҳод шуд ки Сугдсинамо мо филми 12 соли интизорӣ дидем, филмҳои шуморо дидем, бисёр филмҳои хубанд, карта кушоед, мо кӯмак мекунем. ин пешниҳодам аз ҷониби худи тамошобинон буд. мо ният доштем ки бо фикр мекардем, андеша доштем ки вақте ки филмҳоямонро дар ютуб канал мегузорем, мардум моро дастгирӣ мекунанд ва як даромаде мешавад аз ютуб канал ва баъдан кушодани идея, кушодани корт ба вуҷуд омад. ва мо фикр кардем ки дар баробари масалан
дар ютуб канал гузошта шудан, шумораи обуна подписчикҳо зиёд мешаванд. Анакун дӯстони азиз, виҷдонан ҳар яки мо бубинем ки ана ҳамин филми 12 соли интизорие ки мо 6 серия пешкаши шумо кардем, дар 6 серия қариб 160,000-170,000 нафар одамон филмро тамошо карданд. ва дар охирин серия масалан 150,000 нафар. аз 150,000 нафар одамон 17,000 нафар обуна шуданд ба киностудия. ман мазмуни инро намефаҳмам, яъне ҳанӯз дарк намекунам ки чаро. яъне фикр мекунам ки онҳо муҳим будани шумораи подписчикон ва устувор кардани ҳуқуқи муаллифиро дар ютуб канали мо ҳис намекунанд, дарк намекунанд. ман аз ҳамаи он нафар, шояд айни ҳол маро он нафароне дида истоданд ки обуна ҳастанд, подписчик ҳастанд. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. воқеан ҳам бовар кунед, ҳар як обунашудагон барои мо як масъулияти бузург аст. барои он ки мо бояд ба он нафароне ки ба мо бовар карда обуна шуданд, мо ҳар гоҳе бояд як ғизои маънавие диҳем. ман мегӯям ки аз 150,000 нафар тамошобине ки филми моро тамошо кард, 17,000 нафар обуна. аз ин хулоса кунед ки чӣ гуна имрӯз таваҷҷӯҳи мо ба синамогарони тоҷик аст. ва бовар кунед, дар тамоми дунё синамо он вақт рушд мекунад ки мардум барои синамои ӯ ҳамроҳ шавад. ва баъдан аз ҳама аҷиб чизе ки дар бораи ютуб канал гуфтем, кушодани корт. инак дӯстони азиз, дар дасти ман ҳуҷҷати, яъне ҳисоботи он корде ки мо барои фонди рушди Сугдсинамо кушодем. ин ҳуҷҷатро ман рафта чоп кардам дар Сбербанк ва ин таърих аст барои гурӯҳи эҷодии Сугдсинамо. аз 150,000 нафар тамошобине ки филми моро тамошо карданд, 17,000 нафар подписчик ҳастанд ва 14 нафар барои рушди Сугдсинамо саҳм гузошт. инак ҳатто фамилияҳо ҳам ҳастанд. мақсуд Баҳодурович, Нилуфар Баҳридинова, Нодира Абдуллоевна. яъне ин фамилияҳо, ин ҳуҷҷат барои киностудияи Сугдсинамо таърих аст. яъне вақте ки аввалин филми худро муассисаи давлатии Сугдсинамо дар ютуб канал гузошт ва бо пешниҳоди тамошобинон корд барои рушди Сугдсинамо кушода шуд ва дар муддати 3 ҳафтае ки филмро нишон додем ва тӯҳфа кардем, 14 нафар барои рушди фонди Сугдсинамо саҳм гузоштанд. ин ва корти рушди Сугдсинамо барои касоне ки ҷолиб аст, дар кассаи муассисаи давлатии Сугдсинамо ҳамчун таърих гузошта мешавад. ин аст факту рақам. яъне ман фикр мекунам дигар гап лозим нест барои рушди синамо. ман фикр мекардам ки агар ин гуна дастгирӣ шавад, мо таъҷилан версияи коргардони филми 12 соли интизориро дорем ки 2 соату 14 дақиқа аст. ва аслан филми 12 соли интизорӣ ду версия аст. яке версияи телевизионӣ аз 6 серия иборат, яке версияи коргардонӣ ки аз 1 серия иборат аст. мо фикр кардем ки ин филмро ба забони русӣ мекунем ва ба мардум тӯҳфа мекунем. яъне барои он ки филмҳои Сугдсинамо бароянд, шумораи подписчикон ва дастгирии мардум хеле муҳим аст. ва ин гуна статистикае ки мо имрӯз дар даст дорем ба мо имкон намедиҳад ки мо дигар филмҳоямонро, филми 12 соли интизориро гузоштем, филми Тангно, филми Сайёра ранг иваз мекунад, кай дар ютуб мебарояд. ростӣ ба ин мо низ масъулият дорем барои он ки ин филмҳо сохта шаванд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, давлат
пул гузоштагӣ аст, саҳм гузоштагӣ аст ва ин пулҳоро мо бояд ба касри киностудия баргардонем, барои он ки мо ҳақ пайдо кунем ки ин филмҳо дар ютуб канал ва ё ин ки дар дист бароянд. Инак чанд нафар навишта истоданд ки пул нест. Яъне мо намегӯем ки мо то имрӯз аз ягон нафар пуле напурсидем. бояд шумо дарк кунед ки ин фонди рушди Сугдсинамо аст ва мо ҳеҷ гоҳ аз касе пул намепурсем ва напурсида будем ва намепурсем, барои он ки ин масъулияти мо аст ва касе ки барои рушди Сугдсинамо, барои рушди синамогарони тоҷик, ман аз ҳамаи шумо даъват мекунам ки на танҳо инҷо гап дар сари гурӯҳи эҷодии Сугдсинамо нест, инҷо гап дар сари умуман филмсозони тоҷик аст. агар тавонистед ақаллан ба ютуб канали гурӯҳҳои эҷодие ки воқеан ҳам дуздӣ намекунанд, аз ягон ҷо видеое ёфта ба канали худ намегузоранд, филм меофаранд солҳо ва барои шумо пешкаш мекунанд, қадр кунед, дастгирӣ кунед, обуна шавед. ҳамагӣ чизе ки мехостем ҳамин буд ки мову шумо андеша кунем ки филмсозӣ чӣ гуна зинаҳоро мегузарад ва имрӯз синамогарони тоҷик чӣ гуна корҳоро карда истоданд. Ман дар анҷом агар ягон саволе бошад ман ҷавоб медиҳам. хуб, ташаккури зиёд. воқеан ҳам дӯстони азиз, аз ҳар яки шумо миннат дорем ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доред ва барои рушди синамо андеша мекунед. ҳадафи суҳбати мо ҳеҷ гоҳ пул пурсидан нест. ҳадафи суҳбати мо ин буд ки мову шумо дарк кунем ки синамо барои кишвари мо хеле муҳим аст. имрӯз синамогарони тоҷик воқеан ҳам заҳмат кашида истоданд. агар тавонем оддитарин коре ки мекунем ба канали онҳо обуна шавем ва синамогаронро дастгирӣ кунем. хоҳ фарқ надорад, хоҳ синамои суғд аст, хоҳ тоҷик филм аст, хоҳ дигар гурӯҳҳое ки дар тоҷикистон заҳмат мекашанд. мо ҳамчун гурӯҳи эҷодӣ ва созандагони филмҳо фикр мекунам имрӯз хушбахттарин нафароне ҳастем ки дар кишвари мо сулҳ ҳаст, дар кишвари мо боварӣ ҳаст ба ҷавоно ва мо талош мекунем ки ба ин боварӣ сазовор бошем. талош мекунем ки синамои тоҷикро бар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунем ва ба рӯзе бирасем ки филмҳои мо гӯяндаву ифодакунандаву нишондиҳандаи образи тоҷик ҳамчун инсони муваффақу сарбаланд миллати моро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунад. ташаккури зиёд мегӯям ба бовариҳои шумо, ба он вақте ки барои мо сарф кардед. изҳори миннатдорӣ мекунам ба тамоми он нафароне ки ин шабу рӯзҳо барои рушди синамои миллиашон дар тоҷикистон хоса заҳмат мекашанд. ташаккури зиёд, паноҳатон ба худо. ростӣ баромадани филмҳои мо дар ютуб канали мо ин аз мо вобаста нест. ин аз он балансе ки ин филмҳои мо дар кинотеатрҳо чӣ гуна даромад меоранд ба касе ки баъдан мо ҳақ пайдо кунем ки ин филмҳоро барорем. агар касоне ки воқеан ҳам мо ниёз дорем ба программистоне ки барои рушд, ман дар оғоз гуфтам ки барои рушди синамо чандин илмҳо аст, воқеан ҳам мо ниёз дорем ба программистон. агар нафароне ки идеяи воқеан амалишаванда дошта бошанд барои амалӣ кардани пахши филмҳои мо ки баъдан имкон медиҳад ки ба касе киностудия маблағе ворид кунад, агар ягон идея бошад, чӣ пешниҳоде бошад, мо ҳамеша қабул мекунем. ман миннатдорам ва минбаъд суҳбатҳои мо тариқи филм мешавад. аслан кори мо филмсозӣ аст. ташаккури зиёд барои боварӣ, барои бетараф набуданатон. дӯстони азиз, бори дигар рӯзи артиши миллӣ муборак бошад. зинда бошед.